салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. хушҳолем ки ҳамарӯза моро тамошо менамоед ва дастгирӣ мекунед. ташаккури зиёд барои дастгириятон. дар навори имрӯза метавонед шумо аз нархҳои гуногуни дарвозаҳо огоҳ шавед. дар наворҳои оянда шумо нархи чиҳоро фаҳмидан мехоҳед, фақат дар зери видео нависед. пешкаш намудан тани мо ва лайк гузоштан обуна шуданро аз хотир набароред. ам дарозои кака партофти чанди будан нархи паст шуд. мақсад майли пасти миёнаву баланд ша бугу. Пасташ 2,5 ҳаст. 2,5 размериш чӣ қадар? 4 ба 2,5. 4 ба 2,5. 4 ба 2,5 миёнаш 3,400. 3,400. 3,400 размер шай? 3,400 сум нархшай. Аҳа, размераш? 4 памиша 3 баландиш. 4 ба 3, а? 4 памия баланди 3. Ана нархи каталогш чи? Каталогш 4,500 бо боло ҳанин дора, а? 4,500 бо боло. Бо размераш ҳамин размерай. Фақат качество фарқ мекуна. Фақат качество фарқ дора. Стандарт 4 ба 3, 2,5 ба 4. Фаҳмо. Саломат бош акаҷон. 918 17 02 72. саломат боша. ёра дарам болои чизо мемонам рақамота. Майли ака барори кор зинда бош.